ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилооти хабар аз телевизиони Баҳористон. имрӯз дар барнома баргузории даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Нуробод. даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Супидонои Китобас дар шаҳри Бохтар ҷамъбаст гардид. идомаи марҳилаи иловагӣ ба қайдгирии давталабон тариқи марказии миллии тестӣ. шарҳи хабарҳо. дар ноҳияи Нуробод даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор карда шуд. баргузории чунин озмунҳо хеле муҳим ва саривақтист, зеро ба роҳ мондани онҳо ҷавононро дар роҳияи худшиносии миллӣ ва арҷ гузоштан ба арзишҳои фарҳангиву миллӣ тарбият менамоянд. ҳамчунин аз миёни онҳо чеҳраҳои нави санъати тоҷик дарёфт мегарданд. дар даври ноҳиявӣ 15 давталаб иштирок кард. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ҷараён дошта, дар он давталабон аз рӯи номинатсияҳои муайяншуда ширкат варзида истоданд. дар ноҳияи Нуробод низ даври аввали озмун баргузор гардида, дар он наврасону ҷавонони боистеъдод ва калонсолон иштирок намуданд. нахуст масъулин сухан гуфта иброз доштанд, ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 16 ноябри соли 2018 ба тавсиб расида, он дар ҳама шаҳру минтақаҳои мамлакат баргузор гардида истодааст. дар ноҳияи Нуробод низ озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман соли сеюм аст, ки бо шукӯҳ шаҳомати хоса таҷдил мегардад. дар ин давра аллакай чеҳраҳои нави соҳаи фарҳанг пайдо гардида, дар баробари иштирок дар ин озмун ҳамзамон дар шӯравиниҳои бештари ноҳия ширкати фаъолият доранд. гуфта шуд, ки ба даври аввали ин озмун давталабони зиёд номнавис гардида буданд, вале аз миёни онҳо беҳтаринҳо ба даври навбатӣ роҳ ёфтанд. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки насли наврасу ҷавони кишвар дар баробари аз худ намудани илмҳои замони муосир инчунин ба соҳаи фарҳанг низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. маврид ба зикр аст, ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар миёни ҷомеа мавқеи хосаро касб кардааст, зеро он дар замири ҳар як шахс дӯст доштани ватан, эҳтирому арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллиро ҷой намуда, инчунин дар ин замина ҳунару моҳарати соҳибистеъдодонро ба ҳамагон муаррифӣ менамояд. тавре аз чеҳраҳои давталабони ин озмун маълум гардид, онҳо ба марҳилаи ноҳиявӣ бо омодагии ҳамаҷониба иштирок намуда, барои ба даври минбаъда роҳ ёфтан ба малакаву ҳунари худ боварӣ доштанд. ба иттилои масъулин дар даври аввали озмун 15 нафар давталаб иштирок намуда, малакаву маҳорати худро ба ҳакамон нишон доданд. ёдрас мешавем, ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи се номинатсия сарояндагӣ, навозандагӣ ва оҳангсозӣ сурат гирифта, ҳакамони озмун ба ҳар яки он холҳои муносиб мегузоранд. ҳамин тавр дар интиҳои озмун беҳтаринҳо муайян карда шуда ба марҳилаи баъдӣ роҳ хат гирифтанд. воқеан китоб калиди дари илму кошонаи маърифат, асоси хираду заковат, тарғибгари ҳар шодиву ободӣ, илму адаби пойдору устувор мебошад. роҳандозии озмуни ҷумҳуриявии Фуруғи Супидонои Китобас иқдоми саривақтӣ буда дар ҷалби бемайлона ба китобу китобхонӣ саҳми арзишманд мегузорад. аз баргузории даври шаҳрии озмуни мазкур дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ҳамкорамон нақл мекунад. озмуни Фуруғи Супидонои даври ниҳояш дар маркази шаҳри Бохтар дар литсеи давлатии рақам 1 баргузор гардид. дар ин озмун иштирокчиён бо як тайёрии хос ба назди ҳакамон ворид шуда аз худ маҳорат нишон доданд. ногуфта намонад, ки имрӯзҳо барои дар озмуни Фуруғи Супидонои варзидан аз 25 шаҳру навои вилоят аз хурд то бузург дар ин озмун ширкат варзидан мехоҳанд. озмуни номурда дар муассисаи таълимӣ бисёр хотирмону ҷолибтар баргузор гардид. иштирок намудани хонандагон бори дигар исбот намуд, ки аз хурд то бузург дар дилашон муҳаббати китоб ҷой дорад. ҳар як иштирокчӣ аз рӯи номинатсияи интихоб намудаи худ сухан намуда ба даври вилоятӣ роҳ ёфтаанд. من تقریبا 70 اثر خوانده‌ام و 2023 شعر میدونم. در اینجا به ما از روی اثرهای خوانده ما نه سوال‌ها میدین و اگر مهارت و ملکه این رو داشته باشیم. озмуни Фуруғи Супидонои Китоб аст имрӯзҳо миёни тамоми қишраҳои ҷомеа яке аз маҳбубтарин озмунҳо шинохта шуда, баҳри китобдону китобхон кардани аҳли ҷомеа ҳиссаи муносиб гузошта тавонист. зеро бо шарофати ва ҳидоятҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат, мардуми худогоҳу бедордили тоҷик ба дарки асли китоб дубора эътиқод намуд.
тавре маълум аст имрӯзҳо марҳилаи иловагӣ ба қайдгирӣ дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ 2021 идома дорад. қабули ҳуҷҷатҳои довталабон дар марҳилаи иловагӣ дар нуқтаҳои ба қайдгирии шаҳри Душанбе то 30 июн ҷараён мегирад. Ёдовар мешавем, довталабоне ки дар марҳилаи иловагӣ ба қайдгирӣ ҳуҷҷат супориданд, имтиҳонсупорияшон санаи 12 июл дар назар аст. шуруъ аз 10 июни соли равон маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои шахсоне ки дар марҳилаи асосии ба қайдгирии имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ иштирок карда натавонистанд, даври иловагӣ ба қайдгирии довталабонро ба роҳ монд. Бояд гуфт ки марҳилаи иловагӣ ба қайдгирии довталабон танҳо дар нуқтаҳои ба қайдгирии шаҳри Душанбе сурат мегирад. нуқтаи ба қайдгирии 0101 дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 шаҳри Душанбе аз оғози марҳилаи ба қайдгирии иловагӣ то имрӯз ҳуҷҷатҳои зиёда аз 200 нафарро барои иштирок ба имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ қабул намудааст. дар марҳилаи иловагӣ ба қайдгирии довталабоне иштирок карда метавонанд ки бо сабабҳои гуногун дар даври асосии ба қайдгирӣ ҳуҷҷат насупориданд, ҳамзамон хонандагоне ки хоҳиши иваз кардани интихоби аввалини худро доранд. хоҳишмандон бояд бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ ки рӯйхати он дар сомонаи марказ ҷой дода шудааст, ба яке аз нуқтаҳои ба қайдгирӣ рафта худро ба қайд гиранд. марҳилаи иловагӣ ба қайдгирӣ аз санаи 10 июн то 30 июни соли равон идома меёбад. баъд аз адои хизмат тасмим гирифтам ки таҳсилро дар муассисаҳои олии кишвар идома диҳам. ҳуҷҷатҳои худамро дар класси 4 супоридам ва мехоҳам ки сазовори номи донишҷӯ гардам. ёдовар мешавем ки довталабон тӯли 8 сол аст ки тариқи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ имтиҳон супорида сазовори номи донишҷӯ мегарданд ки имтиҳонҳои дохилшавӣ мувофиқи тартиботи муқаррар гардидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифта, дар он шаффофият, таъмини дастрасии баробар ва одилона ба роҳ монда мешавад. طبق اطلاع مسئولین داوطلبانی که در مرحله اساسی به قید گرفته شده است، سپاریدن امتحان‌های این گروه داوطلبان از 1 ایول تا 7 ایول سال روان دایر می‌گردد. داوطلبانی که در مرحله ایلاوگی به قیدگیری حجت سپاریدند، امتحان سپاریشان سنه 12 ایول در نظر است. داوطلبان می‌توانند معلومات مفصل را از سامانه مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به دست دارند. барои анҷоми аттестатсияҳои аз синф ба синфгузаронӣ ва имтиҳонҳои хатм дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ танҳо як рӯз боқӣ мондааст. зеро аттестатсия ва имтиҳонҳои хатм дар муассисаҳо то санаи 19 моҳи равон идома меёбад. дар ин раванд ҳамкорамон аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 38 шаҳри Душанбе гузориш омода кардааст. шуруъ аз 8 июни соли равон дар муассисаҳои таълимии кишвар имтиҳонҳои аз синф ба синфгузаронӣ ва хатм оғоз гардида, ин марҳила то 19 моҳи равон дар назар дошта шудааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 38 ноҳияи синои шаҳри Душанбе раванди имтиҳонҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, хонандагон тибқи ҷадвали имтиҳонҳо дар рӯзҳои муайян шуда имтиҳон супорида истоданд. ба иттилои масъулин дар муассиса имтиҳонҳои аз синф ба синфгузаронӣ ба анҷом расида, айни замон имтиҳонҳои хатм ҷараён дорад. тавре мушоҳида намудем طبق نقشه امتحان‌ها عین حال صنف‌های 9 و 11 با سپردن امتحان‌ها مشغول هستند. در صنف‌های 9 امتحان آخران از فن فیزیکا بوده، روند آن از جانب آموزگاران به طور پورا نظارت کرده می‌شود. در صنف‌های 11 باشد امتحان ختم از فن الگبرا بوده، روند آن به طور خطی صورت گرفته ایستاده است. طبق نظامنامه اتستاتسیا از 8 ماه ایون اتستاتسیای از سیم به سیم گذراندن و اتستاتسیای ختم آغاز شد. از 8 تا 15 اتستاتسیای سیم به سیم گذراندن به انجام رسید در صنف‌های 4، 5 و 8. اتستاتسیای ختم در صنف‌های 11 روز 19 به انجام می‌رسد. آموزگاران هم کوشش کردند که در سال اعلان گشتن فن‌های دقیق کوشش به خرج دادند که فن‌های دقیق را بیشتر آموزند. اینچنین آموزگاران نیز از پی تکمیل اختصاص خود بودند، از پی تکمیل دانش اندازی خود گردیده کوشش نمودند که شاگردان آنها هم در صف پیش باشند. باید قید نمود که در مؤسسه 1800 نفر خواننده در دو بست با تعلیم و تربیت فرا گرفته شده. در میان آنها 4 گروه صنف 9 و 4 گروه صنف 11 میباشند. سال روان تعلیمگاه را 215 نفر ختم میکنند که از میان آنها 94 نفر صنف 9 و 121 نفر دیگر صنف 11 هستند. مورد ذکر است که برای خوانندگان در وقت سپردن امتحان‌های ختم وقتی معین جدا کرده شده، همزمان شرایط مساعد مهیا کرده شده است. خاطر رسان می‌نماییم که در سال روان شماره خوانندگانی که به مرکز ملی تست
тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳуҷҷат супориданд кам нестанд. тибқи иттилоъ ба маркази миллии тестӣ 115 нафар хонандаи синфи 11 ва 48 нафар хонандаи синфи 9 ҳуҷҷат супорида барои иштирок дар имтиҳонҳо омодагӣ гирифта истоданд. ёдрас мешавем ки тибқи нақшаи таълимии роҳандозии намудаи вазороти маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон имтиҳонҳои аз сим-ба-сим гузаронӣ ва хатм дар муассисаҳои таълимӣ то санаи 19 июни соли равон идома меёбад. дар муассисаи томактабӣ рақами 26 шаҳри хуҷанд машғулияти намунавӣ таҳти унвони тоҷикистони азизи ман гузаронида шуд. дӯст доштани ватан, арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ, воқиф будан аз фарҳангу маданияти миллати кӯҳанбунёди тоҷик аз мавзӯъҳои асосии машғулияти намунавии ин кӯдакистон иборат буд. чун машғулият бо забони русӣ ҷараён гирифт, хурдсолон дар васфи тоҷикистон рӯзи ваҳдат шеърҳо қироат карданд. тафсилоти бештар дар сюжети омодакардаи ҳамкорони минтақавиамон. кӯдакон ояндаи осудаву ободи ҳар як миллат, сарвати бебаҳои ҳар як оила, ҷомеа ва давлат ба шумор мераванд ва онҳо бахту саодати рӯзгори ҳар як падару модар мебошанд. оростани маҳфилу чорабиниҳои мутантан дар муассисаҳои таълимӣ ба ҳукми анъана даромадааст. дар кӯдакистони рақами 26 шаҳри хуҷанд машғулияти намунавӣ таҳти унвони тоҷикистони азизи ман доир гардид. мураббии соҳибтаҷрибаи муассиса Саодат Ҷӯраева бо ҳамроҳии тарбиятгирандагон нахуст суруди миллиро сароиданд. хондани суруди миллӣ аз ҷониби ин дӯст рӯякон аз тақвияти ҳисси ватандӯстӣ ва хештаншиносии онҳо дарак медиҳад. чун халқи кишвар дар остонаи таҷлили санаи тарихӣ 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад, ёдовар шудан аз дастовардҳои соҳибистиқлолӣ барои овардан ба таъриху тамаддуни бостониямон барои кӯдакон дарси худогоҳӣ хоҳад буд. бинобар ин мураббия саъю кӯшиш намуд ки дар раванди машғулият таваҷҷӯҳи тарбиятгирандагонро бештар ба ҳамин самт равона намояд. ин гурӯҳ пурра бо забони русӣ фаъолият мебарад. нутқи бурро, қироати шеъру тарона дар васфи тоҷикистони азиз, сулҳу ваҳдат ва оромиву осоиштагӣ дар кишвар худ бозгӯ аз давраи беолоиши хушбахтонаи насли наврас аст. Хуҷанд город мира, подарок небес, дарова на благо, не здесь чудес. Река Сальдера разделяет его, здесь мирное небо и счастье дано. Флаг у нас прекрасный, зеленый, белый, красный, зеленый природа и красота, белый мир и чистота, красное мужество, отвага, вот цвета родного флага. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон Имомалӣ Раҳмон борҳо таъкид медоранд, кӯдакон ояндаи миллатанд. фароҳам овардани шароитҳои мусоиди таълиму тарбия барои онҳо ин ғамхорӣ дар ҳаққи насли ояндасози кишвар аст. Наш мир всегда счастливый, земля гордится красотой, наш президент навек любимый, и не сравним никто с тобой. Я живу в Таджикистане, я люблю свой край родной, он хорош зимой, летом, но особенно весной. Таджикистан, ты родина моя, Таджикистан, благословенная земля, что в мире может быть прекрасно, что важнее, чем имя верной родины моей. ҷомеаи меҳнатии муассисаҳои таълимии кишвар пайваста мекӯшанд ки наврасон дар муҳити ободу зебо ба воя расанд ва соҳиби дониши комил бошанд. дар баробари корҳои созандагиву ободкорӣ баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ мусобиқаҳо аз рӯи намудҳои гуногуни варзишӣ бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон идома дорад. баргузории мусобиқаи варзишӣ аз намуди футболи хурд байни кормандони соҳаи тандурустӣ далели ин гуфтаҳост.
мусобиқаи варзишӣ аз намуди футболи хурд миёни 8 дастаи кормандони тиб дар шаҳри хорух доир гардид. Дар мусобиқа дастаи беморхонаи вилояти 1, дастаи ноҳияи Рошқала, ноҳияи Шуғнон ва беморхонаи вилояти 2, маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ ширкат намуданд. мусобиқа тӯли як ҳафта идома ёфта, дастаҳои беҳтарин ба бозии финалӣ роҳхат пайдо карданд. лозим ба ёдоварист ки мусобиқа бо ибтикори кумитаи иттифоқҳои касабаи беморхонаи вилоятӣ роҳандозӣ гардида, ҳадаф аз баргузор намудани он ташаккули тарзи ҳаёти солим ва рушди варзиш мебошад. мақсад аз гузарондани ин гуна чорабиниҳо пеш аз ҳама ин татбиқ намудани стратегияи солимии аҳолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва тарбияи солимии аҳолӣ дар байни омма мебошад ва инчунин бояд на ин ки дар муассисаҳои на ин ки дар соҳаи тандурустӣ, балки дар ҳамаи соҳаҳо ин гуна чорабиниҳо дар рӯзҳои касбияшон ё ин ки дар рӯзҳои ид ин гуна чорабиниҳои варзишӣ гузаронида шаванд, ки яке аз мақсадҳои асосии гузарондани ин чорабиниҳо ин ташвиқу тарғиб ва инчунин ташаккул додани тарзи ҳаёти солим дар байни одамон ва махсусан дар байни ҷавонон мебошад. иштирокдорон изҳори қаноатмандӣ аз он менамоянд ки дар баробари фаъолияти ҳамарӯзаашон дар чунин сабқатҳо ширкат менамоянд ва маҳорати хишро боз ҳам тақвият мебахшанд. кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Рошқала барои баргузории чунин чорабинии варзишӣ байни дастаҳои вилоят бозии футбол миннатдории хишро барои раёсати тандурустии вилоят ва кумитаи иттифоқи касабаи вилоят баён менамоем. дар чунин мусобиқа мо тавонистем соҳиби ҷой аввал гардем. дар бозии финалии дастаи ноҳияи Рошқала ва дастаи беморхонаи вилояти 1 бо ҳам сабқати ҷолиб нишон дода, дастаи ноҳияи Рошқала ғолиби мусобиқа дониста шуд. ғолибони мусобиқа бо ифтихорном, медалҳо ва мукофоти пулӣ аз ҷониби дастандаркорон қадрдонӣ гардиданд. дар оянда низ чунин бозиҳои варзишӣ баҳри ҷалби ҳарчи бештари наврасони ин намуди варзиш хизмат хоҳад намуд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tg дастрас намоед.